ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Домти J. айни замон дар 65 микрорайон наздики Празен қарор дорем. Аз ин тараф Мардон мешавад, дар инҷо Ҳаловат, дар инҷо Деҳқонбозор ва худиги Празен. хонаи имрӯзаамон тамошобинони гиромӣ дар мана ҳамин кӯча ҷойгир аст. Мана ҳамин бино мебошад. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем ва хонаи имрӯзаамон дар мана ҳамин бинои навастройка ҷойгир аст. Бино аз 16 ошчона иборат мебошад. Дом аллакай бардоштанд. ҳозир чӣ хеле ки мебинед фасади дом азарестанд. хонаи имрӯзаамон дар 7-ум ошчонаш ҷойгир аст. се хонага бо масоҳати 100 метри квадратӣ. инҷо ҷои дута лифт, мана ҳамин подъезд мебошад. ҳоло ҳамаи ҳаминро албатта ки таъмир карда меспоранд. ва мана ҳамин дӯстони азиз дари хонаи имрӯза шурӯъ мекунем. се хонага бо масоҳати 100 метри квадратӣ. нархи хона бошад 525 000 сомонӣ, 50896 доллар. сари квадрат тақрибан 509 долларӣ мехалтад. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар инҷо якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ошхона, сеюм ҳуҷра. дар инҷо бошад ҳаммом ва ҳоҷатхона. аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. тамошобинони азиз, проекти хона хуб аст. ҳама ҳуҷраҳо треза доранд, ошхонаам треза дорад, полноценный се хонага мебошад. ва ин ҳуҷра чӣ хеле ки мебинед балкон ҳам дорад. мегузарем ба дуюм ҳуҷра. аллакай иҷозати ремонткунӣ ҳаст. дома ба қарибӣ насиб бошад меспоранд. дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ ҳастанд, аз ҷумла деҳқонбозор, мактабҳову садикҳо. ва инҷо бошад ошхона. дӯстони азиз, дута треза дорад. трезаи панорамниам инчунин дорад. ва мана ҳамин манзараи зеборо аз трезаи хона дида мешавад. дар наздикии хона мактаби 57 ҳаст ва дигар чизҳои даркорӣ. бо транспортам умуман мушкилӣ нест. ва аз инҷо то раҳи калона меравем. ва инҷо сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. чӣ хеле ки дидед, полноценный се хонага мебошад. бениҳоят проекти хуб дорад. ва инҷо теғзона, ҷои кондитсионер. хонаи ҳамаи монтажи барқуш кардагиай. чӣ хеле ки мебинед. инҷо ҳаммом, ва инҷо ҳоҷатхона. се хонага бо масоҳати 100 метри квадратӣ дар 7-ум ошчонаи бинои навастройка. ҳам ошчонаш хуб аст, ҳам биноям қариб ки ба этмом расид. минтақаи хуб, проекти хуб. марҳамат дӯстони азиз, нархи хона 525 000 сомонӣ бо доллар 50896 доллар мешавад. сари квадрат тақрибан 509 долларӣ мехалтад, ё ин ки 5250 сомонӣ. хотиррасо мекунем ки ҳамаи хариду фурӯш танҳо бо қурби давлатӣ, яъне бо қурби сомонӣ гузаронида мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Домти J барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин авормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 1455 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.